Йоу, ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо Мегабозор. Шумо қатъи ман ҳастам Муҳаммад Раҳим. Бародарони азиз, имрӯз 12 март, рӯзи ҷумъа ба ҳамаи шумо муборак бошад. Қарор дорем молбозори Чӯзӣ. Имрӯз барои шумо навор кардем говҳои гусаладор, говҳои ширте, говҳои бағиз ва ғуноҷинҳои ёш. Дӯстони азиз, курси имрӯза 1000 рубл баробар аст 153 сомонӣ. Бародарони азиз, видеоро то охир тамошо кунед. Видео ба шумо маъқул бошад, барои пешравии канали мо якта лайк монед. Дар канал меҳмон ҳастед, марҳамат обуна шавед ва фикри саволҳо бошад дар комментария сабт кунед. Марҳамат видеоро тамошо кунед. Мо ва шумо якҷоя рафтем. Мегабозор. Лучший обзор. Ана бародарон азиз, гов гусаладор, дута гусала дорад. Нархаш 15,000 сомон. Беғайри гусалааш 5 та шир дора мегӯяд. Сеюмзой гусалааш ҳардуш гуножинча. Ана бародарон азиз, бо якта гов гусаладор, нархаш 17,000 сомон. Гусолаш бақача. Бародарон азиз, 12 та шир дора мега, 17,000 сомон, бозор 13,500 сом нарх карда. Бародарон азиз, гов нас сиёла 24,000 сомон мега, бозор 17,000 18,000 сомон нарх карда. Ҳозираш ба мега 15 та гарантия шир дора мега. Се моҳа бо бағизае. Сеюмзоида се моҳа бағиз мега. Ана бародарон азиз, ғуноҷинча 4300 мега, бозор 3850 сом нарх карда. Додагӣ нест, нархаш 4300 сом. 38 бозор нарх карда. Ана бародарон азиз, гов гусаладор 15,000 сомон мега. Бозор 12,000 сомон нарх карда. Ана гусолаш нара? Ана гусолаш мода ғуноҷинча. Чанд та шир доред? 10 та. Чандумзой? Ана 10 та шир дора мега, сеюмзой. 15,000 сомон мега, бозор 12,000 сомон нарх карда. Ана бародарон азиз, гов бағиз, 7 моҳа бағиз мега, нархаш 25,000 сомон. Ана бозор 17,000 сомон нарх карда. Сеюмзоида бағизае, 7 моҳа. 25 мега, бозор 17,000 сомон нарх карда. Ана бародарон азиз, гов гусаладор. Нархаш 20,000 сомон, бозор 17,000 сомон нарх карда. Ана гусолаш нағз айнекин бародарон азиз, бахача. Чанд та шир доред? Ана бародарон азиз, 10 та шир дора мега, шашумзой. Гусолаш бахача. Ана бародарон азиз, гов гусаладор беҳад зур некин. Ана гусолаш ба дараҷа омадага, Карпат пародаш. Гусолаш парода Карпат. 20 рӯза мега гусолаша бақача. Ана гусолаш некин беҳад зур омадага бародарон азиз. Ана 20,000 сомон мега, бозор 17,000 сомон нарх кардага. Ана 10 та гарантия шир дора мега. Якумзой. Гов беҳтарин. Бародарон азиз, 20 мега 17 бозор нарх кардага. Ана бародарон азиз, бо якта гов гусаладор очабача 20 ҳазор сомон мега. Бозор 17 ҳазор сомон нарх кардага. Ана гусолаш бародарон азиз 3 моҳа симентал рафтага. Гусолаш нағз бақача. Ана бародарон азиз, якумзой мега, ана 10 та шир дора мега бародарон азиз. Ана бародарон азиз, гов гусаладор савдо шуд 7700 сум. Ана 5 та шир дора мега, гусолаш буқача 7700 савдо шуд. Ана бародарон азиз, бо якта гов гусаладор гусолаш хушрӯй бародарон азиз, беҳад нав буқача. Як моҳа гусола. Ана бародарон азиз, оча. Так сеюмзой 15 та шир дора мега. Ана нархаш 20 ҳазор сомон. Бозор 17 ҳазор сомон нарх кардага. 15 та шир дора мега сеюмзой. Ана гусолаш хушрӯй екан бародарон азиз. Ана бародарон азиз, савдо шуд 6 ҳазор сомон. 6 ҳазор сомон савдо шуд. Ана бародарон азиз, бо якта ғуногинча ёш 3500 сом. Бозор 2900 сом нарх кардага. 3.5 мега 29 бозор нарх кардага. Ғуногинча. Ана бародарон азиз, бо якта ғуногинча 6000 сомон. Ана 6000 сомон мега, бозор 5100 сом нарх кардага. Ана бародарон азиз, буқача ёш майда 4000 сомон, бозор 3700 нарх кардага. 4 мега бозор 37 кардага буқача. Ана бародарон азиз, бо якта буқача 5000 сомон мега. Ана 5 мега бозор 4500 сом нарх кардага. Ана бародарон азиз, ғуноҷинча 5000 сомон. Бозор 4500 сом нарх кардага. Чёрный пёс. Порода чёрный пёс, а? А, чёрный пёс. Ана 5 мега 4.5 бозор нарх кардага. Ана бародарон азиз, буқачаҳои майда ёш 3500, 2900 бозор нарх кардага. Ҳа.